Хушбахтона ин ҳами китоб ҳамиҷа ҳаст, на китоби Гурӯғлӣ. Гурғулӣ. Барои чи иҷа Гурғулӣ? Барои иҷа, барои чи иҷа Гурӯғлӣ? Ин узбакия, туркӣ, Гур-оғлӣ. Яъне писари гур гуфтани гап. А иҷа Гурғулӣ, гул ба маънии бузургия, дар гур таваллудшудагӣ. Ҳамин Ҷонибеки Асрориён аз рӯи гуфтаи ҳамин ман мегӯям, мадам ман мегӯям, ки ин Гомер мегӯяд, че дар назди Ҳикмат Ризои мо. Ин масалан 32 000 байта аз ёд медонист. Ҳикмат Ризора ғамхори асосиш устоди калон Мирзо Турсунзода, қаҳрамони Тоҷикистон, қаҳрамони Тоҷикистон овард. Бо ташаббуси ҳамин кас Ҳикмат Ризора аз ҳамон чиз Ёнақш, аз Ёнақш гирифта овардан Душанбе, баъд дар бини Ҳисорат хона кард. Баъд ина масалан истифода бурдан, дар чандин қардаҳо сабт карданд. Ҳозир дар ҳамон Институти забон ва адабиёт ба номи Рӯдакӣ ҳаст, истифода мебаранд. Дар миёни гурӯҳисароиҳои Тоҷикистон кам набуданд, 10 нафар. Лекин вақте ки озмун мешад, дар Москваам озмуни гургулисароӣ шуд, инҷо узбакҳо, туркҳо, туркманҳо, озарбайҷонҳо, ҷои якума Ҳикмат Ризо гирифт. Ҳикмат Ризо дар байни гургулисароиҳои, масалан, Ҳарнодар Кабуту киҳои дига, аз кулобу аз вай, аз мачо ҳамеша пешсаф буд, пештоз буд. Ин кас маҷмӯаи шерон дорад. Лекин пеш ман меомад, мегӯфт, ки шеро ба ман медим, мегӯфт, охи шеро мехондум. Ман мегӯфт, ки шумо ҷавонон дига хеле мо бесаводона бесаводона менависем. Аслан ин гӯянда буд, шоир не, ҳофиз буд. Барои ҳамин мана унвони ҳофизи халқи Тоҷикистон доданд.